суҷаи навбатӣ низ аз муқовимати кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Мастчоҳ оиди пешгирӣ ва ошкорсозии дуздӣ маълумот медиҳад. Ду навраси 15 ва 16 сола истиқоматкунандагони шаҳраки Бӯстон, ки якчанд маротиба суд шуданд, кирдори ба ҷомеа хавфнокро такрор намуда бо содир намудани дуздиҳои пай дар пай ба сокинони ноҳия нороҳатӣ оварданд ва мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқи ноҳия зарур шумориданд, ки барои ҳифзи моликияти мардум онҳоро ба ҳабс гиранд. беназорат мондани ноболиғон ва беҳудагардӣ метавонад оқибат онҳоро ба каҷрафторӣ талқин карда ҳамчун ҷинояткор ба воя расанд. чунин таҷрибаи талхро мо дар амалу рафтори ду навраси 16 ва 15 сола истиқоматкунандагони шаҳраки Бӯстони ноҳияи Мастчоҳ дида метавонем, ки дар ин муддати кӯтоҳи синну солӣ аллакай якчанд маротиба суд шуданд. гумонбарони ноболиғ қаблан аз 2 то 5 маротиба барои содир кардани ҷиноятҳои дуздӣ суд шуданд. Инчунин номбурдагон дар қайди ҳамчун гумонбарони душвортарбияро дар қайди шӯъбаи милитсия қарор дошта ба ҳама ин нигоҳ накарда ҷиноятҳои дуздии худро такрор ба такрор содир карда истоданд. бо назардошти оне ки гумонбаршудагони ноболиғ кирдорҳои ҷинояткорони худро такрор ба такрор содир карда истоданд, аз ин ҷомеаи шаҳрвандӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ба ташвиш омад. бинобар ин мақомоти тафтишотӣ ба хулоса омад, ки нисбати гумонбаршудагони ноболиғ чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ намояд. меҳрубони холиқбердӣ ва ҳоҷи Акбар Бобоев ин навбат низ дар содир намудани дуздиҳои пай дар пай гумонбар дониста мешаванд. наврасон ҳарчанд пештар суд шуданд ва боз нисбаташон парвандаи ҷиноятӣ дар истеҳсолоти тафтишотӣ мавҷуд аст, каҷрафториҳоро идома дода аз тасарруфкорӣ худдорӣ накарда бо даст ёфтани дилхоҳ имконият молу ашёи шаҳрвандонро ба яғмо мебаранд. сабаби пай дар пай дуздӣ кардантон дар чӣ буд? мебоисам вешна пулла кисам боша. این کار کردگی من نودرز من طلبی مکتب شان شرف من نمیزیبا و گفتی مهربون مسئولیت میداد ادر اومدیم دوزی میکردیم. به وقتی شب در کوچه ها میگشتید خونه نمیمودید پدر و مادر نمیپرسیدن که شما در کجا بودید؟ میپرسیدن. چی گفت جواب میدادید؟ میگفتن که دست دیگه بودم. فوتبال. سنجش نمیکردن با؟ سنجش میکردم میپرسیدن. در شیناسا میپرسیدن همی در استادیوم بود. чорво, таҷҳизоти маишии электронӣ, умуман предметҳое ки пул кардани он имкон дорад ҳадафи дуздӣ қарор доданд. ба иттилои милитсияи ноҳияи Мастчоҳ, сокинон аз чапдастии наврасон ба дод омада осоиштагиашон халалдор шудааст ва мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқи ноҳия зарур шуморданд, ки барои ҳифзи моликияти мардум онҳоро ба ҳабс гиранд. дар ҳамин ҷо истодгиш барои кушодин броварем наш بالا یا خیر اما به همین گاو گوسالا گومی باشکون دیستادیم. дуздӣ аз манзили истиқоматӣ, мағоза, ширкатҳои тиҷоратӣ, нуқтаҳои хизматрасонӣ ва муассисаҳои таълимӣ номгӯи мавзеъҳоест, ки наврасони каҷрафтор ташриф оварда зарари моли мулкӣ расониданд. аксари мардум ба каҷрафторӣ одат кардани наврасонро шояд ба муҳит, тарбияи нодуруст ва бепарвоии волидайн нисбат диҳанд, аммо ба такя ба хулосаи мантиқӣ ягон падару модар фарзандашро ноқобилу ҷинояткор дидан намехоҳад, худро таскин медиҳему умедворем, ки тавассути меъёрҳои ҳарчанд сахти дар қонун пешбинишуда наврасон роҳи дурусти зиндагиро интихоб мекунанд.